салом дӯстон, имрӯз мо барои санҷидани саводи мактаби шумо 15 савол дар мавзӯъҳои гуногун бо 4 варианти ҷавоб омода намудем. Барои ҷавоб ба ҳар як савол 10 сония дода мешавад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба саволи якум. Пойтахти Германия кадом шаҳр аст? Ҷавоби дурустро дар комментария нависед. Ба шумо 10 сония дода мешавад. Пойтахти Германия шаҳри Берлин мебошад. Пойтахти Австралия кадом шаҳр аст? Ба шумо 10 сония дода мешавад. Пойтахти Австралия шаҳри Кандера мебошад. Пойтахти Испания кадом шаҳр аст? Ба шумо 10 сония дода мешавад. Пойтахти Испания шаҳри Мадрид мебошад. Пойтахти Италия кадом шаҳр аст? Ба шумо 10 сония дода мешавад. Пойтахти Италия шаҳри Рим мебошад. Пойтахти Канада кадом шаҳр аст? Пойтахти Канада шаҳри Оттава мебошад. Пойтахти Мексика кадом шаҳр аст? Ҷавоби дурустро дар комментария нависед. Ба шумо 10 сония дода мешавад. ده сония оғоз шуд. Пойтахти Египет кадом шаҳр аст? ҷавоби дурустро дар комментария нависед. Ба шумо 10 сония дода мешавад. ده сония оғоз шуд. Пойтахти Египет шаҳри Каир мебошад. Пойтахти Ҳиндустон яъне Индия кадом шаҳр аст? ҷавоби худро дар комментария нависед. ده сония оғоз шуд. Пойтахти Индия шаҳри Деҳлӣ мебошад. Пойтахти Эрон кадом шаҳр аст? ده сония оғоз шуд. ҷавоби дуруст. Пойтахти Иран шаҳри Тегеран мебошад. саволи даҳум. Пойтахти Полша кадом шаҳр аст? ҷавоби худро дар комментария нависед. Ба шумо 10 сония дода мешавад. ҷавоби дуруст. Пойтахти Полша шаҳри Варшава мебошад. саволи 11. Пойтахти Гретсия кадом шаҳр аст? ҷавоби худро дар комментария нависед. пойтахти Гретсия шаҳри Афина мебошад. саволи 12. пойтахти Куба кадом шаҳр аст? ҷавобро дар комментария нависед. ده сония оғоз шуд. пойтахти Куба шаҳри Гавана мебошад. саволи 13. пойтахти Украина кадом шаҳр аст? пойтахти Украина шаҳри Киев мебошад. пойтахти Хитой кадом шаҳр аст?
ҷавоби дуруст пойтахти хитой шаҳри пекин мебошад. инак саволи охирон, пойтахти япония кадом шаҳр аст? ҷавоби худро дар комментария нависед. ҷавоби дуруст пойтахти япония шаҳри Токио мебошад. ин буд саволи охирини навори имрӯзаи мо. умедворам навори омода намудаи мо ба шумо писанд омад. агар хоҳед ки чунин саволҳо зиёд шавад, пас подписаться карданро фаромӯш накунед, то ки видеоҳои ояндаи моро аввалин шуда тамошо. Шоду фирӯз бошед. хайр.